дар доираи татбиқи барномаи давлати 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ дар соҳаи илму маорифи кишвар тадбирҳои судманд андешида мешаванд. баргузории озмуни ҷумҳуривии илм, фурӯғи маърифат барои дарёфти чеҳраҳои нави соҳибистеъдод, навоварону ихтироъкорон пайвасти илм ба техника мусоидат намуд. мутобиқ ба низомномаи озмуни мазкур, айни ҳол дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд даври дуюми озмун оғоз ёфта, дар он ғолибони даври муассисавӣ ширкат меварзанд. мувофиқи маълумоти шӯъбаи маорифи ноҳияи Ҷабор Расулов, дар даври муассисавии озмун 3443 нафар ширкат варзида, 402 нафар ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. хонандагони муассисӣ таҳсилоти миёнаи умумӣ ва типпи нав дар озмун иштироки фаъолона доштанд. муҳассили гимназияи рақами якуми ноҳия Санҷарбек Ҳамдамов дар бахши ихтироъкорӣ ширкат варзид. ӯ лоиҳаи хонаи бо идрок ё ба истилоҳ экохонаро сохта ба ҳайати ҳакамон онро муаррифӣ намуд. ихтироъкории наврас ҳадафи кори худро дар тозагӣ, экологӣ ва мутобиқат намудан бо пешрафти замон донист. ихтирои ман хонаи бо идрокӣ мебошад, ки аз роҳи табиъ барқ гирифтан, бо роҳи офтоб, нурҳои офтоб, бо роҳи шамол, бо роҳи оби намакӣ об барқ мегирад. оянда ман меъмор шуда хонаҳои бо идрокро сохта барои пешрафти Тоҷикистон саҳм гузорам. баргузории озмун дар дарёфти ихтироъкорону навоварони наврас такмили маҳорати ихтироъкорӣ ва шавқу рағбати онҳо мусоидат намуд. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид медоранд, бе рушди илму техника ва технологияи инноватсионӣ мо наметавонем қадаме ба пеш гузорем. рушди соҳаи иқтисодиёт, саноат ва технология маҳз аз омӯзиши фанҳои дақиқ ва риёзиву табиӣ вобастагии калон дорад. дар ноҳияи Ҷабор Расулов баргузор гардидани озмуни илм, фурӯғи маърифат мо ҳамчун аъзои ҳакамон аз донишгоҳи давлатии Хуҷанд иштирок намуда дониши хонандагон аз фанни химия санҷида истодаем. мо кӯшиш мекунем, ки озмун ба тариқи шаффоф гузарад ва ғолибонро муайян намуда мана дар оянда музаффариятҳо, муваффақиятҳо дар бахши вилоятӣ орзумандем. яке аз аъзои ҳакамон дар бахши физика, устоди донишгоҳи давлати Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Шавкат Шерматов таъкид медорад, ки сол аз сол ҳамчун омӯзгор омӯзиши фанни физикаву астрономияро байни хонандагон тарғиб намуда, дар замони рушди технология муҳимияти аз худ намудани нозикиҳои ин фанро талқин месозад. ин аст, ки дар даври ноҳиявии озмун 127 нафар хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва типпи нав ширкат доштанд, ки ин нисбат ба соли сипарӣ зиёд аст. албатта гузарондани ин озмун барои рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ бисёр аҳамияти калон дорад, махсусан барои илми физика. чӣ хеле ки дида мешавад, солҳои аввали ташкили озмунро агар бо солҳои имрӯза муқоиса кунем, миқдори донишҷӯ хело ҳам афзуда аст. ин албатта аҳамияти гузарондани ҳамин озмуни илм, фурӯғи маърифат аст. шавқи ҳаваси хонандагон, шавқи ҳаваси донишҷӯёни мактабҳои олӣ нисбат ба ҳамин озмун, нисбат ба илми физика боз ҳам рӯз дар рӯз афзуда истода аст. яке аз талаботи асосии низомномаи озмун интихоб намудани беҳтарин иштирокчиён ба даври сеюми он аст. бинобар ин рафти баргузории озмунро ба ғайр аз ҳайати ҳакамон, гурӯҳи назоратчиён мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор дода, ҳам дар назария ва ҳам дар амалия дониши ҳар як довталаб ба тариқи шаффоф баҳогузорӣ мегардад. бо боварӣ метавон гуфт, ки соли равон ба марҳилаи сеюми озмун иштирокчиёни болаёқат роҳхатро соҳиб гашта, бори дигар донишу малака ва истеъдоди худро месанҷанд. ширкат дар чунин озмунҳои бонуфуз барои наврасону ҷавонон роҳи наверо барои расидан ба дастовардҳои илмӣ мерасонад, то ин ки оянда онҳо ба манфиати халқу ватан хизмат намоянд.